ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. тавре огаҳӣ дорем 5 октябр рӯзи забони давлатии ҷумҳурии тоҷикистон аст. забоне ки имрӯз ба ҳайси як забони комил, меъёрӣ ва дорои махсусиятҳои худ забони расмии ҷумҳурии тоҷикистон аст. болотар аз ин он забонест ки дар миқёси ҷаҳонӣ аз миллату давлат, фарҳангу маънавиёт ва таъриху тамаддуни халқи тоҷик намояндагӣ мекунад. имрӯз дар барномаи навбатии забон ва ҷомеа мо бо мутахассисони соҳа дар мавзӯи мақоми забони давлатӣ дар замони соҳибистиқлолӣ суҳбат мекунем. дар суҳбати мо қарор доранд раҳим зулфониён, сардори шӯъбаи танзими ислоҳоти кумитаи забон ва ислоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Сайфиддин Назарзода, мудири шӯъбаи фарҳангнигорӣ ва истилоҳоти Институти забон ва адабиёти ба номи рӯдакии Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон. дар оғози суҳбат мехостам аз таърихи забони тоҷикӣ ва рӯзи таҷлили он ёдовар шавем. таърихи забони тоҷикӣ хеле дуру дароз аст. ба 1-2 соату чанд соат онро гуфтан номумкин аст. ҳамин қадар гуфтан лозим мешавад ки забони тоҷикӣ пайвандгари фарҳанги ҳам бостонӣ, ҳам қадимӣ ва ҳам имрӯзаи мо аст. яъне забони тоҷикӣ се марҳиларо гузарондааст: марҳилаи бостон, марҳилаи миёна ва марҳилаи давраи ҳозир ки ба номи забони тоҷикиву форсиву дарӣ ёд мешавад. албатта аз ҳар сеи ин марҳилаҳо марҳилаи охирин аз ҳама муҳим аст. тахминан 1400-1600 сол мешавад ки забони тоҷикии мо дар як минтақаи васеи осиёи марказӣ гоҳо ба забони давлатии байналмилалӣ, яъне дар чанд кишвари ҷаҳон забони давлатӣ буд, ва гоҳо дар як кишвар забони давлатӣ буд. яъне дар ҳамин муддати 1400 сол доимо дар меҳвари сиёсии кишварҳои ҳамин минтақа вуҷуд доштааст. яъне нақши забони байналмилалиро иҷро кардааст, нақши забони илмиро иҷро кардааст ва ҳам адабиёте ба ин забон офарида шудааст ки адабиёти оламшумул аст. яъне чунин адабиёт дар ягон забонҳои дигари дунё, ҳатто забони англисӣ вуҷуд надорад. мо адабиёти хеле пурбаҳои зиёде дорем ки махсусан ба тариқи шеър, ба тариқи назм бисёр фаровон ва дар тамоми кишварҳои ҷаҳон пароканда аст ва шеъри тоҷикӣ хеле маъруфият дорад ки он ҳам албатта намунае аз забони тоҷикии мост. дар давроне ки имрӯз мо шумо қарор дорем, мо ду марҳилаи таърихиро аз сар гузарондем, яъне марҳилаи давраи шӯравӣ ва марҳилаи даврони истиқлол. марҳилаи даврони шӯравӣ асоси ҳамин тоҷикистони имрӯзаро гузоштааст ва аз ҳамон давраи аввал забони тоҷикӣ забони ба як шакли имтиёзноки ҳамин ҷумҳурӣ буд. яъне дар он вақт забони давлатӣ намегуфтанд ва азбаски забони тоҷикӣ забони расмии ҷумҳурии тоҷикистон буд, онро ба номи забони имтиёзнок ёд мекарданд. ва вақте ки аз даврони шӯравӣ мо ба даврони истиқлолият гузаштем, яке аз масъалаҳои муҳиме ки дар назди фарҳангиёни тоҷик меистод, ин ба забони тоҷикӣ додани мақоми давлатӣ буд. ва сарвари тоҷикони ҷаҳон ҳам дуруст қайд мекунад ки муборизаи фарҳангиёни тоҷик барои забони тоҷикӣ ин як давраи аввали истиқлолхоҳии мардуми тоҷик буд. яъне мардуми тоҷик истиқлолхоҳии худро ба воситаи ба забони тоҷикӣ, яъне ба забони модарии худшон мақоми расмӣ додан оғоз карда буданд ин муборизаро. ва тавре ки мо медонем дар охири даврони шӯравӣ қонуни забон қабул гардид. он тахминан муддати 20 сол дар тоҷикистон ба таври мукаммал иҷро гардид ва ҳатто баъзе бандҳои он кӯҳна шуданд. ва дар соли 2009 тавре ки мо шумо медонем қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи забони давлатӣ қабул гардид ва баъд аз он кумитаи забон ва истилоҳот дар асоси кумитаи истилоҳоти академияву комиссияи татбиқи қонуни забони назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъсис ёфт. ва баъд аз он 2-3 барномаи миллие ки мо барои густариши забони давлатӣ қабул кардем, онҳо нисбатан татбиқ шуданд ва ҳоло боз як барнома, яъне як стратегияи рушди забони давлатӣ дорем ки 10 соли дигар иншоалло идома хоҳад пайдо кард. ва агар ин 10 сола ҳам агар дар он чӣ ки дар ҳамон барнома нишон дода шудааст иҷро шавад, ман фикр мекунам ки забони тоҷикӣ боз ҳам мавқеи худро устувор мекунад ва яке аз вазифаҳои асосие ки дар назди мо гузошта шудааст
ба забони илм табдил додани забони тоҷикӣ ман фикр мекунам ки дар ҳамин 10 солаи оянда татбиқ хоҳад шуд. дар ҳошияи суханони устод ҳаминро гуфтанӣ ҳастем ки дар ҳақиқат тоҷикон дар соли 1989 як қаҳрамоние нишон доданд ки дар замони шӯравӣ истиқлолияти забонро ба даст оварданд ки хушбахтона имрӯз забони давлатии кишвари соҳиби истиқлоламон аст ва имрӯз бо пуштибонии ҳукумату давлати кишвар ин забонро санадҳои меъёрии ҳуқуқии ҷумҳурии тоҷикистон ба танзим медароранд. сар карда аз конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон, ҳамзамон қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи забони давлатии ҷумҳурии тоҷикистон, инчунин қарорҳои ҳукумати кишвар дар бораи феҳристи номҳои миллии тоҷикӣ, қарори ҳукумати кишвар дар бораи қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ ва аломатҳои китобати забони тоҷикӣ ва дигар санадҳое ки имрӯз марбут ба пешбурди сиёсати давлатӣ дар бораи забон хидмат мекунанд ва инро бубинед ки қариб 12 сола баъди соҳиби истиқлолӣ ба забон дар асоси қонуни забони тоҷикӣ фаъолияту амал мекардем. 22 июл ҳамасола дар 12 солаи пешин рӯзи забони тоҷикӣ ва рӯзи забони давлатӣ гӯем таҷлил карда мешуд ки дар ин ҷо дар ин айём ҳама устодон, ҳама шогирдон, донишҷӯёну касбомӯзон, мактаббачагон дар таътили тобистона қарор доштанд ва баргузор намудани чунин як чорабиниҳое ки имрӯз дар сатҳи умуми ҷумҳуриявӣ бо як гӯем шаҳомату тантанаҳои осмонбӯс таҷлил меёбанд. дар он вақт қариб ки имконпазир набуд баргузор намудани чун чорабинӣ дар ҳамон мавсиму дар ҳамон рӯзҳо мушкилиам эҷод мекард. ва бубинед ки вақте ки ҳамин қонуни забони тоҷикӣ соли 1989 тасдиқ шуда рисолатҳои худро дар ин 12 сола аллакай иҷро карда буд ва зарурате барои ҷомеаи миллии соҳиби истиқлоли мо пеш омада буд ки як қонуни наве бо таҳрири нав, бо тағйири иловаҳои нав, як қонуни наве комилан мукаммале бояд таҳия ва пешниҳод гардад ки менбаъд ҳар як масъалаҳои ҳалталаби сиёсати давлатӣ дар бораи забонро дар худ таҷассум кардаву нишон дода тавонад. ва ҳамин буд ки гӯям қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи забони давлатии тоҷикистон таҳия гардид ва он хушбахтона 5 октябри соли 2009 тасдиқ шуд ва минбаъд акнун чун қонуни нав яъне қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи забони давлатии ҷумҳурии тоҷикистон аст, ин рӯз ва ин сана ҳамасола 5 октябр аз ҷониби ҳукумати кишвар, аз ҷониби вазорати идораҳо, донишгоҳу донишкадаҳо дар тамоми қишри ҷомеа бо сарбаландӣ истиқбол карда мешавад. гиромидошти забони тоҷикӣ тавре гуфтем 5 октябр таҷлили он ба соҳибзабонон чӣ дода метавонад? аслан масъалаи санаи гузарондани ин ҷашн он қадар муҳим набуд. ман шоҳиди ҳамин ҳодисаҳо будам, шоҳиди ман дар таҳрири ҳамин қонун иштирок карда будам. қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи забони давлатӣ барои он қабул гардид ки он чӣ ки дар қонуни забони соли 1989 ки 22 июл қабул шуда буд, он масъалаҳое ки дар ин қонун гузошта шуда буданд, ин масъалаҳо амалӣ шуданд, татбиқ шуданд, татбиқ гардиданд. аз соли 1989 то соли 2009 тадбирҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аввал дар 12 сола ва баъди солҳои 2000 ду марҳиларо дар бар мегирифт. дар марҳилаи аввал татбиқи қонуни забон дар идораҳои давлатӣ, ғайридавлатӣ, яъне дар мақом ё ки дар маснади давлатӣ шинондани забони тоҷикӣ буд. дар он давра бисёри муассисаҳо ва вазоратхонаҳои мо фаъолияташон ба забони русӣ сурат мегирифт.
و مخصوصا ساختار بانکی، قواهای مسلح، نیروهای قدرتی یا سازمان‌های قدرتی، ساحه تیب، مقامات سودی، اینا همه به زبان روسی بودن. بنابر همین تدبیرهایی که حکومت جمهوری تاجیکستان قبول کرد، این تدبیرها سالهای 90-95 را فرا می‌گرفت. از بس که در سالهای 1990-1995 این تدبیرها اجرا نشد، این تدبیرها را تمدید کردند تا سال 2000. منم در بین 5 سالهای 1995-2000 حکومت جمهوری تاجیکستان توانست که تمام اداره‌های دولتی را به زبان دولتی گذراند. حتی در مؤسسه‌های بین‌المللی هم آهسته آهسته زبان دولتی جاری گردید و مخصوصا زبان دولتی در نظام قواهای مسلح، یعنی آیین‌نامه‌های آنها به زبان تاجیکی گردید، فرمان و روش‌های آنها به زبان تاجیکی تیار گردید که در آنها ما اشتراک داشتیم و وزارت‌های اقتصادی، وزارت مالیه، اقتصاد، اینها هم یک رکن بسیار مهمی بودند که باید به زبان دولتی می‌گذاشتند. این اداره‌ها از همه آخر به زبان دولتی گذاشتند. سال 2000 تخمیناً تمام ماده‌های قانون زبان جمهوری تاجیکستان در تاجیکستان عملی گردید. از بس که این قانون در دوران شوروی قبول گردیده بود، در این قانون مسائلی بودند که هم به زبان روسی و هم به زبان ازبکی حقوق برابر به زبان تاجیکی میدادند. بنابر همین ضرورت قبول قانونی نو پیدا گردید. از طرف سرور دولت این سپرده شد و یک هیئت در نزد حکومت تأسیس یافت و این هیئت در بین 2-3 سال متن قانون جمهوری تاجیکستان درباره زبان دولتی را تیار نمود. این قانون البته از قانون زبان خیلی فرقیت داشت. هر کسی که اگر همین قانون ها را مطالعه کند، هر دو را با هم مقایسه کند، می‌بیند که فرق از زمین تا آسمان است. مخصوصا همون ماده 3 که 6 بند را در بر میگیرد، اون تماما نو است. یعنی در آنجا محافظت زبان تاجیکی یا حفظ نگهداری زبان تاجیکی، حفظ نگهداری معیارهای تاریخی زبان ادبی، یعنی بسیار مسائلی هستند که در قانون پیشین وجود نداشت. برای همین قانون جمهوری تاجیکستان درباره زبان دولتی جمهوری تاجیکستان این از جهت ماهیت یا که ماهیتاً قانونی نبود. قریب که اکثر قانون‌هایی که در جهان وجود داشتند اوید به زبان، همه آنها از طرف محققان آموخته شده بودند. آموخته شده بودند، چیزهای عنصرهای بهترین آنها را ما قبول کردیم و این قانون امروز من فکر میکنم که برای رشد زبان ما و رشد زبان‌های دیگری که در جمهوری تاجیکستان قرار دارد شرایط خیلی مساعد فراهم آورده است. مسئله روز قبل به طور طبیعی صورت گرفتگی است. تا جایی که من میدونم روز 1 اکتبر مجلس نمایندگان قبول کرد، روز 3 مجلس ملی قبول کرد و روز 5 پرزیدنت جمهوری تاجیکستان آن را امضا کرد. یعنی روش کار به همین درست آمد که در ماه اکتبر این قانون قبول گردید. این همه ما را وادار میکند که به جشن زبان با یک طور بسیار همگانی مناسبت کنیم، همه ما اشتراک کنیم و تبلیغ نماییم. این یعنی موافقت میکند با همون دوره و با همون ایام خود. زمانی صاحب استقلالی تا کجا توانست که مقام زبان دولتی رو تحکیم بخشد، رشد بخشد؟ استقلالیت به زبان ما چی داد؟ بله. آنچه که ما از قبول قانون زبان دیدیم، این سرخباری دوران استقلالیت بود. ببینید سال 1989 قانون زبان قبول گردید، سال 1991 ما استقلال دولتی اعلان کردیم. یعنی مجرای سیاسی که در همون دوره با وجود آمد به همین دوران استقلال ما موافقت کرد. پرزیدنت جمهوری ما در یک از سخنرانی‌هاش گفتگی هستند که مبارزه فرهنگیان ما برای با مقام دولتی رساندن زبان تاجیکی این با استقلالیت ما مساعدت کرد و از طرف دیگر استقلالیت ما یا که استقلال ما با رشد زبان دولتی مساعدت کرد. یعنی هر دو به هم پیوست هستند، هر دو به هم توأم شدند. یعنی رکن‌هایی هستند که همدیگر را گسترش میدهند. بنابر همین وقتی که ما استقلال به دست آوردیم، یکی از مسائل اساسی همین مسائل زبان دولتی بود. من یاد دارم که سال 1994 در دوشنبه وضعیت فوق‌العاده وجود داشت
вале муҳтарам эмомалӣ раҳмон фармон дод ки рӯзи 22 июл рӯзи ҷашни забон баргузор карда шавад ва ҳамин ҷашн ҳам ба таври ҳамагонӣ дар ҳамин боғи рӯдакӣ таҷлил шуда буд. Минбаъд баъди соли 94 дигар ҳамасола ба таври бисёр пуртантана ҷашн гирифта мешуд. Шумо суханони ифтихории президенти моро медонед, дар ҳама ҷоҳо овезон аст. Аз ҳамон давра шурӯъ карда дигар дар ҳар як ҷашни забон, дар ҳар як рӯзи ҳамин таҷлили ҷашни забон президенти мо, сарвари тоҷикони ҷаҳон бо як суханронии бисёр пурдавом, яъне суханронии бисёр муфассал суханронӣ мекунад, масъалаҳо, барномаҳои забониро шарҳ медиҳанд ва ҳамин тариқ мо имрӯз ба ҷое расидем ки забони мо, тавре ки шумо дар аввали суҳбат ёдоварӣ кардед, забони тоҷикии мо имрӯз забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва аз тарафи дигар дар тамоми қишрҳои ҷомеа истифода мешавад, дар робитаҳои байналмилалӣ истифода мешавад. Яъне забон ва истиқлол ин ду рукне ҳастанд ки ҳамдигарро пурра мекунанд. тавре огаҳ ҳастем барномаи рушди забони давлатӣ барои солҳои 2020-2030 қабул гардид. чӣ зарурат пеш омад ки боз як барномаи дигар қабул карда шавад? вақте ки қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатӣ қабул гардид, дар ин давра албатта бо таъсиси кумитаи забон ва истилоҳот боз як барномаи дигар қабул гардид ки солҳои 2012-2016-ро фаро мегирифт, ки ин барнома дар муддати ҳамин 4 сол тахминан татбиқ гардид, вале баъзе аз рукнҳои он иҷро нашуда монданд ва барои ҳамин баъд барномаи ёки стратегияи рушди забони давлатӣ барои 10 сол қабул гардид ки имрӯз мо онро дар даст дорем. Имрӯз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон вазифа гузоштааст ки бояд забони тоҷикӣ ба як забони тавонои илмӣ табдил ёбад. яъне асарҳои илмие ки дар Тоҷикистон пайдо мешаванд бояд ба забони тоҷикӣ бошанд ва асарҳои илмие ки дар кишварҳои дигар пайдо мешаванд онҳо бояд ба забони тоҷикӣ тарҷума шаванд ва барои мардум пешниҳод карда шаванд. яъне забони тоҷикиро мо бояд дар мақоми илм устувор созем. албатта дар мақоми илмӣ истифода мегардад, дар риштаҳои гуногун истифодаи забони илмии тоҷикӣ муяссар аст, мо ҳама медонем, вале ба як таври системавӣ, муназзам ин масъала роҳи ҳалли худро мехоҳад. мукаммал бояд шавад. барои ҳамин ин барнома ба ғайр аз баъзе масъалаҳое ки риояи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатӣ аст, муносибати забон бо ҷомеа аст, баъзе унсурҳоеро дорад ки масалан фарз кардем ки таҳия ва чоби фарҳанги мукаммали забони тоҷикӣ, ки ин тахминан 12 ҷилдро фаро мегирад. ҳам Министрии забону адабиёт ба ин машғул аст ва ҳам дар барномаҳои давлатӣ шомил шудааст. инҳо яъне ки оҳиста оҳиста забони тоҷикиро мустаҳкам мекунанд ва ба забони илм табдил медиҳанд. яъне унсурҳое ки дар ин барнома гузошта шудааст, ҳам барои рушди забон, ҳам барои робитаи забон ва ҷомеа ва ҳам барои ба забони илм табдил додани забони тоҷикӣ мусоидат хоҳад кард. бо мақсади татбиқи ҳар як банду моддаи муқаррароти қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, бубинед барномаҳо тарҳирезӣ мешаванд, таҳияву тасдиқ мегарданд ва ҳамин барномаи рушд худ як гӯем ҳадафест ки бо мақсади рушду густариши забони давлатӣ ҳамон омилҳои ҳалталаби ки дар ҷомеа имрӯз мо ниёз дорем ба ҳалли он, ба татбиқи он фарогиранд. ҳамзамон боз илова метавон кард ки барои ба забони илм табдил додани забони тоҷикӣ, барои дар муносибатҳои байналмилалӣ берун аз хоки сарзаминамон густариш додану рушд намудани забони тоҷикӣ, барои тариқи воситаҳои ахбори омма ба мардум ҳарчи бештар омӯзонидани роҳҳои сода ва осони омӯзиши забони давлатӣ ва қоидаҳои имло, барои дар ҷомеа дар масъалаҳои татбиқи дурусту мукаммали коргузорӣ роҳҳои баргузории чорабиниҳо, мизҳои мудаввар, дигар анҷуманҳо ва ҷаласаҳо, чорабиниҳои фарҳангию илмию амалӣ ки
барои дар қишри ҷомеа мусоидат намудани он ҳамин чорабиниҳо аҳамияти хеле бузург доранд. Ва барномаи рушди забони давлатӣ барои солҳои 2020-2030 барои дар ду марҳила амалӣ гардидани он таҳия гардид. Яъне марҳилаи аввал аз солҳои 2020-2025 таҳияи санадҳои меъёрӣ, санадҳои ҳуқуқие ки инҷо мо зарурат пайдо мешавад то ин ки санадҳои меъёрии ҳуқуқиро дар бисёр ҷанбаҳо дар таҳияи дастурамалҳои таълимӣ, дастурамалҳои масалан номгузорӣ, дастурамалҳо ба дигар масоиле ки имрӯз ҷомеа ба он ниёз дорад, чунин дастурамалҳои меъёрии ҳуқуқиро таҳия намоем то ин ки минбаъд баҳри рушду густариши забон онҳо як ҳамчун шароити мусоид фароҳам бошанд ва хидмат карда тавонанд. Давраи дуюм яъне марҳилаи дуюм ин аллакай ба забони илм табдил додани забони давлатӣ, пеш аз ҳама таҳияи фарҳангномаҳо, густариш додани ин масъала дар тамоми соҳаҳои тахассусӣ, таҳияи фарҳангномаҳо аз ҷониби мутахассисони соҳавӣ, ҳамчунин масъалаҳои дигари гӯем ки барои минбаъда омӯзиши забони давлатӣ ба ҷомеа хидмат мекунанд ва омилҳои ҳалталабе гуфтем, омилҳои ҳалталаб хеле ногузир ҳастанд то ин ки барои ҳарчи бештар мардум дар доираи забони адабии меъёр озодона гуфтор кардану дар коргузорӣ ба ягон мушкилӣ дучор нашудан ҳалли худро ёбанд ва ин барномаҳо албатта мо умед дорем бо як камари ҳиммат бастани тамоми қишри ҷомеа ба як комёбиҳо ноил хоҳад гардид. қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ ва аломатҳои китобати забони тоҷикӣ тавре маълумот дорем чанде пештар қабул гардид ва таҳияву тасдиқ шуд. қабули ин қоидаҳои имло то кадом андоза метавонад меъёрҳои адабии забони тоҷикиро рушд бахшад? қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ таърихи муайян дорад. албатта дар даврае ки хати арабӣ то соли 1930 вуҷуд дошт, имлои он муайян буд, мушаххас буд ва тағйироти зиёде вуҷуд надошт. аз даврае ки мо аввал ба алифбои лотинӣ гузаштем ва баъд ба алифбои русӣ гузаштем, то имрӯз агар хато накунам 7 қоидаи имло қабул гардидааст. مثلا قاعده یکم املو که قبول گردیده بود اون ارفوگرافیای زبان تاجیکی نام داشت و از 37 حرف روسی عبارت بود و اینچنین قاعده های املا و من بعد حرفهای زبان تاجیکی 39 حرف گردید و سال 1954 باز یک املای دیگر قبول گردید، یعنی با اصلاح املای پیشین املای دیگر قبول گردید. بعد از این در دوران شوروی سال 1971 باز یک املای دیگر قبول گردید که آن تا سال 1998 عمل کرد. املایی که سال 1998 قبول گردید تغییرات بنیادی داشت، یعنی ما 4 حرفی روسی اساسی که در زبان تاجیکی عموما استفاده نمی‌گردید ما آنها را از الفبا بیرون کردیم و این چنین یک سلسله قاعده‌های صنعی که در املای پیشین وجود داشت آنها را هم اصلاح کردیم و بعد از آن بعد از سال 1998 وقتی که قانون جمهوری تاجیکستان درباره زبان دولتی قبول گردید اندکی پیشتر پیشنهاد خود پرزیدنت کشور بود که همین قاعده های املا یک بار دیگر از نظر گذرانده شود و قاعده های املایی که سال 2011 قبول گردید آن همون قاعده های املای سال 1998 رو مستحکم میکرد و البته یک سلسله نوآوری ها هم داشت، مثلا در نظام جابجاگذاری حرف ها و غیره و غیره. البته بعد از این باز هم پیشنهاد درباره تغییر املا از طرف پرزیدنت کشور ما صادر داد
و بعد از اون کمیسیا معین گردید و آنچه که امروز قبول شد از روی حساب‌هایی که کمیته اصلاحات حساب کرده است 109 تغییرات وارد شده است. البته تغییرات ها نسبی هستند چون که املای زبان تاجیکی هم مثل زبان تاجیکی یک دورانی وی دارد، دورانی معین دارد. شاید با تغییرات های معین باز آینده هم امکانیت اصلاح املا هست. بله. در این املا ما چیکار کردیم؟ پیش از همه همون ترتیب نام حرفایی که در املای سال 2011 با شکلی روسی اساس گذاشته بودیم ما اون رو با تلفظ زبان تاجیکی موافق گردوندیم. یک طرف مسئله دیگر بحثی اساسی در مسئله صداناک ها بود. ما صداناک ها را از روی روش علمی تاریخی معین کردیم و اساس املای را گذاشتیم که همین املای صداناک ها را آسان میگرداند و برای مردم تاجیک، برای تمام مردم تاجیک یک شرایط فراهم می‌سازد که آنها دیگر در استفاده مخصوصاً آوازهای اوی کوتاه و اوی دراز، اوی استوار و اوی استوار دراز خطا نکنند یا و هم در این استوار و ناستوار و دراز، یعنی استوار دراز ما اگر بگیم این اگر ما علما خواهیم این موضوع را فهموندن زبان تاجیکی 6 صداناک جفت دارد. مثلا او اوی دراز، خب ای دراز. ما اینا از نقطه نظری املا میگوییم. لیکن از نقطه نظر زبان شناسی زبان تاجیکی تاریخ صداناک ها را دارد. صداناک های زبان تاجیکی مثلا در دوران فارسی قدیم یا که در دوره اوستایی از صداناک های دراز و کوتاه و مرکب عبارت بودند. صداناک های دراز و کوتاه در همون دوره هم 6 جفت صداناک های دراز و کوتاه وجود داشتند. ولی در اون دوره صداناک های زبان تاجیکی معنی کلمه را تغییر میدادند، معنی میساختند که این معنی سازی در دوره فارسی میانه و تاجیکی امروز ما از بین رفت. یعنی صداناک های مرکب پورا از بین رفتند. همه آنها صداناک های مرکب در هر جایی که در هر آواز صداناکی وجود دارند با همون آواز استواری مثلا او باشد او باشد او و ای باشد ای. یعنی اگر ما نشان دهیم اگر به طریق خطی رشد صداناک های مرکب میآیند تبدیل میشوند به صداناک های استوار و صداناک های استوار تبدیل میشوند به صداناک های نو استوار. من مثلا فرض کردیم من ببین ما حاضر میگیم که روشن روغن شکلی همین روشن و روغن امروز در زبان تاجیکی ما تغییر کرده شده است به روغن و روشن. ببینید و در آوازهای تاجیکی هم همین خیلی در دوران میانه و نو تمام آوازهای مرکبی که وجود داشتن به آوازهای استوار تبدیل یافتند. یعنی مثلا کلمه زیادی آوردم ممکن مثلا فرض کنیم کلمه عادی را میگیریم کلمه دو. این کلمه دو اصلی کلمه دو دوا است. دوا یا دوا اصل درش دوا است. همین کلمه دوا با دو تبدیل یافته است. دو موافقی اگر روش تاریخی گیریم اگر این آواز استوار است. آواز دوی اوی استواری دراز است ولی در زبان تاجیکی امروز با آواز اوی نو استوار تبدیل یافته است. ما میگیم دو میگیم. ببینید اگر درست‌تر اگر تلفظ کنم تو هم همین خیل روش دارد که امروز با آواز صداناک کوتاه تبدیل یافته است. برای همین این روش باید در املا انعکاس می‌یافت. در املاهای پیشین بحث و مناظره که حاضر تا حال وجود دارد تا حال برمیخیزد همین نفهمیدن همین پرینسیپ است. یعنی معیار تاریخی تغییری صداناک ها است. کار طوری شد که با همین اوی خطدار
мо ҳам вови машҳурро истифода кардем, яъне уи дарози устуворро ва ҳам уи устуворро ва ҳам бо уи устувор ифода кардем ҳам уи устувору ҳам уи ноустуворро. Масалан бинед, хун уи устувор аст. Мана масалан агар бигирем дуст, масалан дуст уи ноустувор аст. Масалан дизд мешавад, бинед, булбул масалан бинед, ё ноустуворанд, лекин инҳоро мо дар забони тоҷикӣ бо овози бо ҳарфи у чӣ кардем, ишора кардем ки имрӯз дар ҳамбарҳамӣ дар талаффузи ҳамин калимаҳо аз ҳамин нодурустии имлои мо сар зада буд. имрӯз дигар мо фарқ дар байни уи устувори дароз, уи устувор, уи ноустувор фарқ гузошта наметавонем. ҳеҷ кас намедонад ки кадомаш масалан устувор аст, кадомаш ноустувор аст, кадомаш устувори дароз аст. И ҳам ҳамин хел бинед, и агар масалан калимаи дил агар и устувор бошад, калимаи нил и устувор аст. лекин ҳар дуи ҳамино мо як хел менависем ва як хел талаффуз мекунем. яъне дар системаи шашсадонокии забони тоҷикӣ дар ҳамбарҳамӣ ба вуҷуд омад, ҳамдигар нофаҳмӣ ба вуҷуд омад. олимон натавонистанд ки ҳамина ба таври мушаххас ҷобаҷо гузоранд. яке аз корҳое ки мо дар ҳамин имлои нав анҷом додем, ҳар се ҳаминҳоро ҷудо кардем. ҳарчанд ки талаффузи уи устувори дароз ва и устувори дароз дар лаҳҷаҳои мо гуногун аст. барои ҳамин мо ҳар се ҳаминро ҷудо кардем ва дар фарҳанги имло вақте ки чоп мешавад, мо дар фарҳанг фарз кардем калимаҳое ки бо уи устувори дароз навишта мешаванд, мисли бӯй, мисли гӯй, мисли гӯш, мисли гӯшт, инҳоро ба таври алоҳида нишон медиҳем ки мардум иштибоҳ накунанд. яъне ҳар се ҳамин уҳоро мо ҷудо мекунем ки барои мардум осон шавад. ин як тарафи масъала. масъалаи дигаре ки дар боз ба ҳамин мавзӯи садонокҳо сиқ мекунад, навиштани калимаҳои зиёди иқтибосӣ бо уи дароз буд ё бо уи устувори дароз буд. масалан калимаи маҷмӯъ, мавзӯъ, бинед, бисёр калимаҳои дигаре ки инҳо дар таркиби худ уи устувори дароз надоранд, инҳо калимаҳои иқтибосӣ ҳастанд. уи устувори дароз ин овози таърихии меросмонда аз давраҳои пешин ба мо аст ки талаффузи ин овоз дар даврони классикӣ аз байн рафта буд. ҳеҷ кас намедонад ки талаффузи ҳамун вови машҳур чӣ хел бояд бошад, гӯш бошад ё гӯш бошад ё чӣ хел бошад. барои ҳамин ина аз нуқтаи назари суннати дароз талаффуз кардани садонокҳо навиштанд ва имрӯз мо ҳамин таҷрибаро дорем. барои ҳамин дар имлои имрӯз мо гуфтем ки уи устувори дароз дар калимаҳои решагии таърихии забони тоҷикӣ навишта мешаванд. яъне он калимаҳое ки дар захираи луғавии забони мо ҷойгиранд ва таърихан аз давраҳои бостон то имрӯз навишти онҳо маълум аст, аз нуқтаи назари таърихӣ онҳоро гирифта мо бо уи устувори дароз менависем. вале калимаҳои иқтибосии масалан арабиву туркиву дигар онҳо дигар бо уи устувор навишта мешаванд. онҳо ҳаққи масалан бо уи устувори дароз навиштанро надоранд. ин дар бахши садонокҳо. албатта дигар навигариҳое ҳам ҳаст ки онро шумо барои ки суҳбати ман дароз нашавад, масалан дар банди навиштани исмҳо, дар навиштани шумораҳо, дар банди махсусан дар кадом ҳолат ҳарфҳои калон навишта мешаванд, дар кадом ҳолат ҳарфҳои майда навишта мешаванд. яъне ин ҷузъиёте ҳаст ки дар фарҳанги дар имлои забони имрӯзаи тоҷикӣ ишора шудааст ва ман фикр мекунам ки ин имло як марҳилае аст барои боз ҳам дурусттар шудани имлои забони тоҷикӣ ва мувофиқ гардондани он ба талаффузи меъёрии таърихии забони адабии тоҷикӣ. қоидаҳои имлое ки ба наздикӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба тасвиб расид, инҷо бубинед ҳатто аз сатр ба сатр гузаронидани
калимаҳо, моро аз сатр ба сатр гузарондани калимаҳое ки гӯям ё мафҳумҳое ки ҷузъи онҳо бо рақам бо шумораҳо ҳатто ифода меёбанд. ҳамаи ҳамин қоидаҳо ки дар қоидаҳои пешин вуҷуд надоштанд имрӯз мушаххасан ба як таври гӯем фаҳмо дар қоидаҳои имло нишон дода шудаанд ва боқӣ ҳар як банду ҳар як зербанди он аз мо чӣ тақозо мекунад? Аз мо ҳаминро тақозо мекунад ки минбаъд акнун қоидаҳои имло ки мана ин шабу саҳар бо ташаббуси Кумитаи забон ва ислоҳот назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нашр шуда истодааст, манзури ҳамагон мегардад ва он бояд китоби рӯймезии ҳар як соҳибзабон бошад, то ин ки дар коргузорӣ бо истифода аз қоидаҳои мазкур корбурд намояд, то ин ки дар рушду густариши забон, дар коргузорӣ, дар мукотибот мебаъд ба ҳар гуна ғалату хатоиҳо роҳ надиҳад. аз бурду бохту муваффақиятҳои забони давлатӣ гуфтем. хуб мешавад ки пурсон шавем, масалан имрӯз забони тоҷикӣ дар корбурд ва истифодабарӣ бо кадом мушкил рӯбарӯ аст? забони тоҷикӣ дар маснади давлатӣ дар асри 21 вазифаҳои хеле зиёде дорад. проблемаҳое ки дар назди забони тоҷикӣ имрӯз вуҷуд дорад, мо метавонем онҳоро ба ду даста ҷудо кунем. ба ду даста. хуб дастаи аввал масъалаҳое ҳастанд ки масъалаҳои бунёдианд. яъне забони тоҷикӣ чӣ гуна метавонад дар асри 21 ба як забони тавонои илмӣ табдил ёбад. тавре ки аз барномаи 10-солаи рушди забон гуфтем, дар он ҷо ин масъалаҳо мушаххас шудааст ва вазифаҳо гузошта шудааст. яке аз онҳо мувофиқ кардани рушди забони тоҷикӣ ба санадҳои меъёрии ҳуқуқии ҷумҳурии Тоҷикистон аст, ки он дар назди Кумитаи забон ва истиҳод ин вазифа гузошта шудааст ва ҳамгунсозии санадҳои меъёрии Тоҷикистон бо масалан қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатӣ, ин масъалаи бунёдӣ аст ки барои 2-3 сол ҳал намешавад. барои ҳамин давраи аввал тавре ки гуфтан, давраи аввал ин масъала аст. ин ҳам хусусияти албатта бунёдии техникӣ дорад, яъне ҳалшаванда аст. масъалаи дигаре ки забони тоҷикӣ мо дар ин мавзӯъ танқисӣ мекашад, боз ҳам масъалаи техникӣ ҳаст ки забони тоҷикӣ мо ҳоло ҳам дар интернет ва дар расонаҳои иттилоотии компютерӣ ё ки техникӣ ё торнамоӣ корбурди ягона надорад. яъне корбурди ягонаи он дар миқёси масалан торнамои ҷаҳонӣ бисёр муҳим аст. агар мо тавонем ки забони тоҷикиро ба як меъёри муайян ва ба як меъёре ки барои тамоми мардум қабул бошад, яъне ки осон бошад, ба торнамои ҷаҳонӣ ворид кунем ва мардум истифода кунад, ин барои ҳам ба забони илмӣ табдил ёфтани забони тоҷикӣ, ҳам ба забони сатҳи ҷаҳонӣ табдил ёфтани он кӯмак мекунад. яъне дар ҳар куҷои ҷаҳон метавонанд ки ин забонро ба як равиши муайяни техникӣ қабул намоянд. дастаи дигаре ки ман гуфтам ин масъалаи бунёдӣ аст, ин масъалаи таҳқиқи худи забони тоҷикӣ аз нуқтаи назари ҳам вожагонӣ ва ҳам дастурӣ. аз нуқтаи назари вожагонӣ лексикӣ мо бояд фарҳангҳое созем ки фарҳангҳои компютерӣ бошанд ва ҳам тамоми калимаҳои забони тоҷикиро бо намунаҳо бояд фаро гирад, ки ин пайванд мешавад, ин масъала пайванд мешавад ба пайкараи забони тоҷикӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва ҳам ба тариқи китобиам. ҳанӯз дар соли таъсиси институти забон ва адаbiёти ба номи рӯдакӣ, вақте ки ҳамин фарҳанги мукаммали фарҳанги забони тоҷикӣ барои чоп омода мешуд, дар назди фарҳангнигорони мо вазифа гузошта шуда буд ки ҳамин забони тоҷикиро бояд аз
чанд ҷабҳа мо бояд таҳқиқ кунем. як ҷабҳаш ҳамин фарҳангҳои классикии тафсирие ки мо шумо дорем. албатта чанде чоп шудааст, чанде дар дасти чоп аст, вале он низоми муайяне ки тамоми калимаҳои забонро фаро гирифта тавонад, яъне тамоми вожаҳои забонро аз луғати фурс шурӯъ карда то масалан фарҳанги мукаммали забони тоҷикӣ дар бар гирифта тавонад. яъне агар дар институти забон адабиёт ё ягон муассисаи дигар бонки вожаҳо сохта шавад, дар он сурат мо метавонем ки ба навиштани фарҳанги ҷомеи забони тоҷикӣ шурӯъ кунем. яъне дигар ҳамаи калимаҳо бо намунаҳо фаро гирифта шавад. ин вазифа моро пайваст мекунад ба масъалаи пайкараи забони тоҷикӣ, ки пайкараи забони тоҷикӣ дигар дар ин ҷо фақат вожа дар бар гирифта намешавад. пайкараи забони тоҷикӣ бояд тамоми ибораҳое ки дар забони тоҷикӣ вуҷуд дорад бояд онҳо ҷамъоварӣ гарданд. дар пайкараи забони тоҷикӣ ҳатто тарзи калимасозиро ёфтан мумкин, калимаҳои иқтибосиро ёфтан. хулоса ин як маҷмуаи корест ки даҳсолаҳо мехоҳад барои ин корро анҷом додан. дар сурати ҳамин масъалаҳо ҳал шудан мо метавонем гӯем ки забони тоҷикии мо дар тоҷикистон ба таври мукаммал таҳқиқ шуда истодааст. мо имрӯз чӣ дорем? мо имрӯз дар даврони истиқлол баъзе фарҳангҳое ки аз тарафи шахсони алоҳида ҳам чоп шуд ки мӯътабар ҳастанд, масалан фарҳанги дуроки нав чоп шуд. мо фарҳанги тафсирӣ дорем ки тахминан 85 000 калимаро фаро мегирад ва фарҳанги мукаммале ки имрӯз то ҷилди 4 таҳия шуда истодааст. ки агар мо ҳама инҳоро ҷамъ кунем, агар гӯем ки не мана фарҳанги мукаммали забони тоҷикӣ ҳам пурра чоп шуд, ҳамаи инҳо миқёсан ҳамагӣ 200 000 вожаро дар бар мегирад. ҳолон ки забони тоҷикии мо аз нуқтаи назаре ки дар эрон ҳам дар афғонистон ҳам омӯхта мешавад ва мардум таҳқиқ мекунанд, то ҷое ки имрӯз ҷамъоварӣ шудааст ҳудуди 3,5-4 миллион вожаро дар бар мегирад. бинед барои ҳамин чоп кардани фарҳангҳои бисёрҷиндаи тафсирӣ вазифаи бисёр муҳими даврони ояндаи мову шумо аст. барои он ки забони тоҷикӣ забони илм шавад, мо бояд ба забони тоҷикӣ истилоҳ созем. як масъалаи дигари бисёр муҳими дигар дар пеши мо монда шудааст ки масъалаи дастури забони тоҷикӣ аст, махсусан дастури илмии забони тоҷикӣ. грамматикаи забони мо то имрӯз дар бисёр масъалаҳо ба ҳамин рушди забони тоҷикӣ мувофиқат намекунанд. ман як мисол меорам, як мисол танҳо. забони тоҷикии мо 6 садонок дорад. масалан дар грамматикаи илмии мо нишон медиҳад ки 6 садонок дорад. дар грамматикаи донишгоҳии мо нишон медиҳад ки 8 садонок вуҷуд дорад. дар сари ҳамин масъала ҳанӯз забоншиносон ба як фикри муайян наомаданд ки ҳамин садонокҳои забони тоҷикӣ аз чанд овоз иборат аст. مثلا اگر از 6 آواز عبارت باشد در الفبای زبان تاجیکی 7-8 حرف قطعی استفاده می شود. یعنی این خیلی دخورگی ها وجود دارد. در بخش حصه های نطق هم همین گونه بعضی متخصصان میگن که ما 9 حصه نطق داریم، بعضی ها میگن که ما 10 حصه نطق داریم. زبان تاجیکی این زبان بسیار قدیمی هست. زبان استوار است که اگر یک جا غلط شود دیگر قسمت ها هم خراب می شود. این برای همگان معلوم است. بعضی ها مثلا میگن که نه ما باید دستور نآموزیم، ما باید گراماتیک نآموزیم، ما باید از روی متن ها آموزیم که آخر متن های زبان تاجیکی در اساس چی نوشته شدند؟ متن های زبان تاجیکی در اساس قاعده های دستوری زبان تاجیکی نوشته شدند. شما نمیتوانید که تنها اومد مثلا فرض کنیم که مبتدا شما خبر اون رو جمع کردن نمیتونید. برای همین کار برای استوارسازی زبان تاجیکی ما در مسند دولتی جوش میزند. فقط برای جوش زدن کار
محقق لازم است، پژوهشگر لازم است. من فکر میکنم که ما در سال 30 سالگی استقلالیت قرار داریم. چقدر مشکلاتی که در جامعه ما وجود داشت اینها حل شدن. ببینید ما هدف‌های استراتژی خود رو عملی کردیم و فکر میکنم که یک روز میرسد که همین پرابلم‌های زبان، همین مسائل‌های زبان هم حل خود رو می‌یابند و زبان تاجیکی ما در قطار زبان‌های جهانی در این دوره جهانی شوی جای و مقام خود را در تمدن بشریت اشغال می‌کند. در حقیقت مشکلات و معما خیلی زیادند تا اینکه ما به هدف‌های خود برسیم و مقصدهای ما عملی گردن. ببینید تهیه مخزن اصطلاحات چون یادآور شدم استاد، تهیه فرهنگنامه‌ها، تهیه کتاب‌های و دستورهای تعلیمی، همزمان برگزار نمودن و تشکیل کردن بسیار کار و فعالیت‌ها که به رشد و گسترش زبان توانمند و همه همین مشکلات و عامل‌های حل طلب. ببینید در 75 بند برنامه رشد زبان دولتی برای 10 ساله اخیر یعنی سالهای 2020-2030 آورده شدند و احترامانه در عرفه روز زبان از تمام وزارت و اداره ها، پژوهشگاه‌های علمی تحقیقاتی، تشکیلات و مؤسسه‌های دخلدار نوبسته از شکل تشکیلی و حقوقی و مالکیتشان خواهش می‌نماییم تا اینکه بند به بند هر یک مشکلات و هر یک عامل‌های حل طلبی که در برنامه نشان داده شده‌اند و آنها وظیفه دارند برای اجرای آن صاف دلانه و پاکوجدانانه در راه تطبیق بندهای مذکور که شدند ما البته به قله‌های مراد رسیم و به کامیابی‌های بی‌نظیر در طول این 10 ساله اخیر نصیب خواهیم گردید. تشکر زیاد استاد برای یک صحبت صمیمی و پیشنهاد معلومات دقیق. فکر میکنم احترام به زبان احترام به ملت است و آینده زبان ما باز مکمل میگردد، رشد میکند. بینندگان گرامی یادرس میشن که با متخصصان ساحه صحبت داشتیم در موضوع مقام زبان دولتی در زمان صاحب استقلالی. سربلند و خانه آباد باشید.